салому алейкум. 12 октябри соли 2024 мебошад. Ман қарор дорам дар вилояти Хатаи давлати Туркия. Гузашта истода ман ҳамин ниҳолҳои хурмои шоколадро дидем. Шоколадни донадор аст, аз худамон дарунаш бамаза. Ва истода навор кардем. Ино пайвандӣ мебошанд. Ва бинед чӣ қадар ғафс шудагӣ, чӣ қадар калон шудагӣ. Мана ҷои пайвандаш, мана ҷои пайвандояш. Чӣ қадар ғафси калон шудагӣ. Агар савдои мо дуруст ояд, нарху навояш қимат нагӯяд, агар худо хоҳад аз ин мебурем. Албатта дар Тоҷикистон ниҳоли хурмо ҳаст, хурмоҳои худомон ҳаст, лекин ин сифати ниҳол дигар. Ин ғавсиро бинед, ба гумонам решаи инам бақувват аст. ин Нодир ин чанд сола аст? Бу 2 йил, 2 сола будааст. Мебарем, ана инҷош бурида мебарем, чунки ин бисёр баланди, баъд аз 3 метр аст. Мо инро дар мошин дуроварда наметонем. ана инҷо калта карда мебарем ки ин дар як сол боз калон мешавад дар хонаи шумо. ҳамдорон азиз, мана заказ кунед. хурмои беҳтарин аз баргаш маълум аст ки ин хурмои беҳтарин аст. бинед баргояш чӣ хел калон аст. ин аз баргаш маълум аст. ҳамин гусолаи мешудагӣ мегӯянд аз поча ки биниш маълум аст. ин аз баргош маълум аст. бед навор тед ман ба ман навор гирам. марҳамат. ана ҳамдорон азиз, мана аз наздик нишон диҳам. мана ин ҷои пайвандаш бинед. ҷои пайвандояш, ин ғавсиро бинед. ин халин ниҳол дар бозори Душанбе хурмо намефурӯшанд, майда майда мефурӯшанд. ин баргояшро бинед. калон калон шапалоқ борин. ин маънои он дорад ки ин сифаташам хуб аст. ниҳол намояшам хуб аст. ва худо хоҳад, ман чӣ хел такрор кардам, нархҳои мо дуруст ояд бо ин мардакҳо. мо аз ин хурмоҳо ба шумо мебарем. ҳамдиёрони азиз, агар ки ман нарху навоям дуруст ояд, эълон мекунам, то ин ки ба шумо бурда расонам. дар паноҳи худо бошед.